ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастед. ин навор фаврӣ аст ва хабари хушам ҳаст. ҳамватанони азиз, алҳамдулиллоҳ имрӯз мардуми сарбаланди тоҷик алхусус модарон бедор шуда истоданд. гирди ҳамоиҳо сар мешавад. мо имрӯз дар бораи ёрдами шавҳари беникоҳи эмомалӣ шайтон Владимир Путин суҳбат карда мегузарем. Вай мехоҳад ки бо яроқу аслиҳа боз ин арӯсакашро кӯмак кунад, вале яроқу аслиҳаи ин кӯмакаш намекунад. иншоаллоҳу раҳмон танг бар зидди ин мардум бароре ки мо аз ҳаққу ҳалола мо талаб мекунем, мо пирӯз мешавем. инро фаромӯш накун. пеш аз суҳбата мо иншоаллоҳу раҳмон як шеъри устоди Лоиқ Шералӣ мехонем, баъд мавзӯъро идома медиҳем. ҷон ба қурбони ту эй меҳани хунин кафанам, буди байтулшарафам, гаштаи байтулҳазанам. душманат чор тараф аҷнабию хонагиянд, тани танҳо ба чини рӯ сафи адошиканам. дӯст душман насақу душмани ту дӯст намост, рост гӯям бипаронанд зи чашму даҳанам. тоҷикам дар ватани хеш чаро муттаҳам аст, ё хато рафта ба тоҷик таваллуд шуданам. инро устоз Лоиқ Шералӣ дар рӯи касифи ин пирхуки модарбахато гуфта 25-30 сол пеш ин оламро бо сари баланд падруд гуфта буданд. акнун ҳамватанони азиз, шавҳари беникоҳи ин ба ватани мо рафт. тоҷикистони азизи мо мехоҳад ки боз инро мусаллаҳ кунад бо як тӯда авбоши муғулу манғити ҳаромзоди тоҷиккуш. мехоҳанд ки боз миллати худашонро қатл кунанд. дар сарҳади афғонистону тоҷикистон унҷа заду хурд шудааст. он заду хурдҳо ба кӣ тааллуқ дорад? ба ҳамин тӯдаи авбоша ки маводи мухаддир мефурӯшанд, байни худашон заду хурд шудааст бо ҳамон қочоқбарои афғонистон. вале ягон афғонистонӣ ягон ҳуҷум накардааст бар зидди ин тӯдаи авбош. ҳоле рӯзи ҳуҷум кардан хело камтар баъдтар шояд шавад, барои он ки шерои нари тоҷик унҷа бояд ҷамъ шаванд. баъд мо ошкор кунем, рӯзи даромадан вориди тоҷикистон шуданро ошкор мо кунем ки мо медароем ин тӯдаи авбошро сарнагун мекунем. иншоаллоҳу раҳмон ин рӯзо наздик аст. ин меравад Путини палид инро яъне пешниҳод мекунад ки мо барои ту яроқ медиҳем, яъне бояд сарҳадро ҳимоят кунед. сарҳади мо тинҷу ором аст. Путин, ту палид, бояд ту ҳам сарнагун шавӣ. ту то гарданата дар ботлоқ ғӯтидагӣ ҳастӣ. иншоаллоҳу раҳмон на яроқ равон карда метавонӣ, на ин арӯси пиратро пуштибонӣ карда метавонӣ. миллати шарифи тоҷик 35 сол хориву залилу дарбадарии хокбасарӣ бас аст. ҷавон мардо, имрӯз модаротон хеста аз ҳаққу ҳалолашон талаб карданд. бояд шумо ба ватан баргардед. касе аз ҳаққи ҳалоли худаш талаб кард, вай шаҳид шуд, донем ки вай вориди ҷаннат мешавад иншоаллоҳу раҳмон. баъд ҳар хоялесе, ҳар ғамнияте, ҳар қотиле ба тарафи мардуми мо яроқ мебардораду тир холӣ мекунад, мо яроқи вай дар кунаш зада аз даҳонаш кашида мегирем. мо дигар аз ин тӯдаи авбош, аз ин тӯдаи нооҳдабаро, аз ин тӯдаи ҳаромзодаи модарбахатои нотоҷик дигар мо наметарсем. бояд тамоми шаҳрвандои мо 8.5 миллион тоҷикистонӣ, o'zbekҳо, лақайҳо, қунғоротҳо, тоҷикҳо бояд ҳамаи мо сарҷамъ шавем, яку якбора хезем. ин тӯдаи авбош фирор мекунанд. баъд мо зиндагии хуш мебинем. бори дигар такрор мекунам, то ин авлоди ҳаромзода сар нагун шавад, то эмомалӣ шайтони алкаши хоини миллати тоҷик кафар нашавад, тоҷикистон ҳаргиз ва ҳаргиз ватан нашавад. инро фаромӯш накунед. бояд мо акнун аз ҳаққу ҳалола мо талаб кунем. вай модаро бо фарзандошон рафтен аз ҳаққу ҳалолашон талаб карданд ки мо барқ надорем дар асри 22. бори дигар мегӯям ки раҳмонови золими модар ба хатои шарманда худатро бо резинги изори азизамои мочахар бадор овез. валлоҳи биллоҳи таллоҳи бадор овез ки ту 34-35 сол барои ин миллат ягон беҳбудӣ накардӣ, ҳатто мо як қадам пеш нарафтем. این شرمندگی نیست که در عصر 21 ما برق نداریم.
عصر 22 می‌داره از شب و سحر که ما زندگی ما زندگی سگانه است. الله لعنتت کند. از تمام جوانمردا خواهش میکنم که به وطن برگردین. دیگر در روسیه ایستاده کار و فعالیت کردن این احمقی و ابلهی و سگموری است. من از همتان خواهش میکنم به وطن برگردین. در بر مادراتون خزین. این توده اوباش روز فرارش نزدیک است. هیچ یراق و هیچ اسلحه و هیچ غمنیتی و هیچ قاتل دست این را گرفتن نمیتونه. وقتی که ما سرجم شویم همه کسا به پا خزیم این توده اوباش فرار و سرنگون خواهند شد. از همتان مادران احسن و آفرین. خاک کف پای شما شوم من. انشالله رحمان. ما میدونیم که شما در عذابین، ولی جوانمردا شوهرای شما فرزندای شما به وطن برگردن این توده اوباش حتما سرنگون خواهند شد. انشالله پیروزی نزدیک است. السلام.